салом алейкум дӯстони азиз, салом алейкум бардорон. Ман ҳастам бо шумо доктор Бероз. ҳамеша тансиҳати хонавода бошед. Чуноне ки шумо медонед бародор азиз ки ман ҳама вақт баъди корӣ мерам, мақсад бародорон дастгирӣ мекунам, кӯмак мекунам. Мақсад касоне ки ғалтидагӣ ҳастанд, масалан ё медузем, ё ки почашонро мебандем, ё ки ба ҷои худ бурда тобат мекунем. Ман барои чӣ видео карда шудам дӯстони азиз? Дар назди ман як қарор дорад. Ман рӯякро маҳкам мекунам барои ки хай ёдоб наҳем. Мақсад албатта ҳама медонем ки мисол бемор аст. Ман чӣ гуфтани ҳастам дӯстони азиз? Гуфтани ҳастам ки аз ҳамин рӯз иборатанд касоне ки бемор мешаванд, ҳатман ба номеро ки дар поёни экран ман мемонам,